Assalomu alaykum barodaroи азиз, салому алайкум ба кулли марди мусалмон. Иншаллоҳ хуб ҳастем бародари азиз. Хаки ҷара дестаин ҳамиҷа бародароз махай бо нишонтон медам ҷои коре ки барои модаро дар кори ҳамун ҷай аввал дар бораи ҳамин модаре ки нав монда будем айдениё гузаштае гуфтем тоҷикае гуфтан ҳами қа видео кардан ҳамин чиз бародарои азиз дурӯғ будааст. хоҳиш мекунам ҳамун нафарои камтари проблемо дар меғартен аввал ай худо битарсен ки мерен сурат гирифта метонен ҳамаро ёрдам карда наметонен. ҳама мусалмони худтон чем ӯ сурата гирифтан дар бадбахти ҳаром бигам хоҳаре апа ёрдамаш ки даст шави ҳучиш ки ёки ҳамун чико кардааст ки алкашои биё задиват накун бо урусора ҳамун алкашо гирифтиян арақ бихар гуфтиянша чиш гуфтиян ай дихтар не гуфта ҳам дарам сараш як бутулка задиям ҷо ки ғалилаги хун ҳамиҷа ин ҳамиҷаи сараш ҳамиҷа нишон дод ҳамиҷаи сараш мақсад мекафам вақте мезананд хай вақте ки задам ҷои беҳуш мешам меғалтам ҷода хай кадом бадбахти ҳаромаш гирифта сурат гирифтасаш дар интернет паҳн кардага. ба он хотир хоҳиш мекунам апа зинда ҳай ай бухоро аста ягон гап нест бовар накунед када ҳама 100% қатъи апа гап задем. боз ман ин қайқаакш ҳамҷа мемонам апа мега мақсад 100% хуб астай. баъдан бародари азиз ман ҳамҷа мемонам аку камкам ана чи намедора ина ҷои ховое ки ина пастелое ки ана чи нам дора ишонтон наметум ина ҷое ки апо хоҳарона ҷои мепурсен ҷои ховош ина хеле пака ина ҷо пастелоро мемонам ин пастелои нав инам ки нав харидан овардагия инам ки ана ина пастелои болош мондагиай мақсад ҷои ховош намия бисёртар гуфтен ишон бутен намияй бародари азиз кадом модаре ки мақсад омадани шароити видео дида илтимос беҳуда занг назанед ки хидмам дар вақти кориям ҳамаро ҷавоб дадам фақат дар ҳамин ватсап нест ҳамин кор условиша боя бурга мефаҳмонам. условии кори нигоҳ хеле объёмай кор ай 45000 хариб боло кор ай 45-50 боло кор мекунен ана ай 8 сари то 8 бегай то 8 сменаи кори дора ҷои ховш хелам ҷои хов бепулай ҳамиҷадай ана чи ном дора ҳаракат мекунем ки баъд бисёртар рӯзи ҳамира чи кесан апои ки мақсад калон астен ай 45-50 намегиранд барои ки иҷа гармай ҳар кас тоқат карда наметавонад камтар гармтар ки тоқат карда наметавонад ҳамиша як апа омад то соати 12 он яка кор кард натонист хе сари бирафт ба он хотир камтара гармай камтара бисёне камтара гармай кадомед ки агар омадани бихоҳен бародари боина условишо боя бурга хишру мефаҳмонам илтимос ҳамин номерам ягон каса натиен кадомед ки боши ҳамин видео роиш ки тамошо кунад бугам условӣ розӣ боша баъд мо да занг бизанем ҷои ховуш бепулай документ дори надори мегирам паступен документ мекунӣ иншалло иша ҳалшаванда ҳастай ҷои ховуш бепулай хурду хӯрокаш хаем байни хитон немиҷа мисол ҳамҷа 7-8 занак мешем байни хитон сум мепартен ина бародари халаденик дора микроволновка ина микроволновкаи нав ҳоз ина бародаро бо наген ина микроволновкаи нав воля симаш бигем ина микроволновкаш ҳама ҷа нав рикестан ҳана устали чойхӯришам ҳаст ина устали чойхӯриша ҳама чиз ҷо вардагиян байни хитон сум мепартен ҳамҷа продукта мехарен мақсад ана чи ном дора ана мием илтимос ҳамин одамое ки ҳамин бигем шароит махқулашона баъд биёен занг бизанем илтимос ҷои сарам дарка намедонам худам чӣ гуфтаистам дига аллоҳ аз ҳаматон розӣ алё салому алайкум қалайсиз yaxshi rahmat yaxshi yuribsizmi sizni o'ldi deb aytdilar bilmayman shunaqa nima bo'ldi o'zi men skalatda ishlaymanda o'sha man aytgan joyda ishxonani mashinasi keladi men o'sha yerga chekkagina o'tiraman boyagi qanaqadir korxonamizda uni ham bu shunaqa bazada joy bu o'shani darvozasini oldida chekkaginada kutib o'tiraman daraxt oldida ertalab 6:30larda deb o'sha yerga kutib o'tirib 6:30da borgandim uzoqdan bir alkash kelib ekan magazinni eshiklarini tepib magazin 6:30da ochilmaydi-ku yo'q ochilmaydi keyin man oldimga keldi shunaqa deb nimalardir dedi spirt so'radida men aptet qaytara olmayman men o'zi tiktokda edim tiktok qarab o'tirdim qulog'imda naushnik ham bor уже aptet qaytara olmayman rus gaz bilmaymanda rusga ish mobaynida adbetim bo'ladi ishim mobaynida ishdan tashqari manda unaqa narsa yo'qda
so'zlashish. O'sha yo'q deyishimga ham isbot qilmadim. Kelib qo'lida paketi bor ekan, paketida kartogon kofe bor-ku, sakkiz litrli kofe bilan yana bir ikkita qo'shimcha shishalar bor ekanda, paket o'sha bilan paket bilan urdi boshimga. Keyin bilmayman. Okey. Ayta город Troix da apa? Qaysi nimaga sizlar? Adresga sizlar. Voqea bo'lgan joymi? Ha. Vatatunki 3 ostanovkasi. Rayon qaysi rayonga? Qatorasiga xotiralashtiriladi. Ha? Qaysi rayonga? Troiska qarasa kerak o'sha Vatatunki 3. Понятно. Aha, хорошо, хорошо. Самое главное, ты жив, да, apa? Tirikmisiz o'zingiz? Ha, men tirikman. Hammasi. Ha, hammasi o'ldi deb nima qilganda video chiqargan. Nagam xizmat nes bugun mana. Ko'proq ketib qolganda boshimdan ko'proq qon ketib, hamma joyga qon yaralib qolgan, rosa xudik bo'lib qolganda, hamma joyim qon belangan. O'shanga o'lib qoldi deb o'ylashgan. Ha, xizmat yo'qmi? Yo'q, rahmat. O'sha videodagi rasmlar hammasi o'chsa bo'ldi. Xo'p, mayli bo'lmasa, sog' bo'ling, ehtiyot bo'ling. Rahmat apa. Xo'p, mayli. Mayli.